салому дуруд мегӯям дӯстони азиз, гузориши мустақими худро аз рӯзи аввали чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини тазҷозот ва юнон румӣ аз маҷмӯаи варзишии обӣ ва қасри тенниси шаҳри Душанбе манзури шумо мегардонем. имрӯз паҳлавонони мо дар зери 10 вазн барои татам мебароянд. банда Меҳрубон Саидамадов ҳастам ки имрӯз бароятон ин мусобиқотро шораҳӣ хоҳам кард. ду ҷуфте ки айни ҳол барои татам мебароянд. яке намояндагӣ мекунад дастаи суғдро, дигаре дастаи Душанберо. Баҳодур Муҳаммад Ёсин ва ҳарифаш Маликов Ҳусейн ки айни ҳол тайёрӣ мебинанд ва сабқатро шурӯъ мекунанд. давари марказ иҷозат барои гӯштин гирифтан ба ҳарду варзишгар медиҳад. абоан ҳамон либоси сурх сабқат мекунад паҳлавони суғдӣ Баҳодуров Муҳаммад Ёсин ва ҳарифи ӯ ва дарҳол ду имтиёзро насиби хеш мекунад ва дубора ҳарду паҳлавонон аз ҷой бармехезанд. бори дигар ба ҳам меоянд ва Маликов Ҳусейн бошад паҳлавоне ки либосҳои кабуд ба бар кардааст бо гирифтани 4 имтиёз нисбат ба ҳарифаш пештар меистад. ва Муҳаммад Ёсин бошад гаштаю баргашта дар ҳуҷум аст. ду имтиёзи дигар барои Маликов нишон медиҳад довари марказ. ва бори дигар сабқатро шурӯъ мекунанд. ва як имтиёзи дигар барои ҳарифро аз майдони марказӣ берун карданд. ва паҳлавони яктаги кабуд дошта Баҳодуров Муҳаммад Ёсин дода мешавад. ва гаштаю баргашта дар ҳаракат аст Ҳусейн Маликов ва ҳарифаш Баҳодуров Муҳаммад Ёсин. аз ҳариф дурӣ меҷӯяд ва довари марказ нишон медиҳад ва бо даст ишора мекунад. ва як Маликов Ҳусейн
این پهلوانی دسته دوشنبه با گرفتن 6 امتیاز از حریف سعودیش پیشتر می‌ایستد. و دوباره هر دو برای تتمی برمیگردند و سبقت را شروع میکنند. بار دیگر محمد یاسین و یکم لحظه توقف و همینطور دوباره سبقت شروع میگردد. و یک پرتافت دیگر را خواست به انجام رساند. بهادورов و دو امتیازی دیگر و همینطور گشته و برگشته حریف رو به زمین میپرتوید و همینطور ملیکوف حسین با گرفتن 12 امتیاز پیروزی رو نصیب خویش میکند. در همان نوارهای تکراریه که گشته و برگشته حریف رو به زمین پرداخت و امتیازی ضروری رو از حریف ستانید. азамов файзулло либосҳои сурх ба бар кардааст ва ҳарифи олимов мусо паҳлавони дастаи душанбе либосҳои кабуд ба бар кардааст ки дарҳол ҳар ду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд. ва дарҳол азаму файзулло ва ҳуҷум мегузарад ва ҳарифаш олимов мусо бошад. як ҳолати хатарнок ҳам буд ва ҳамин тавр ду имтиёзро насиби хеш мекунад азаму файзулло. сабқатро дубора боз медорад овари марказ. ва бори дигар ҳар ду паҳлавон сабқатро шурӯъ мекунанд. ҳар ду паҳлавонон як зайли гӯштин мегиранд ва ягон ҳаракатҳое ки барои ба даст овардани имтиёз ҳар ду паҳлавонон талош намеварзанд. як зайл гӯштин мегиранд, қувваҳоро баробар нишон медиҳанд.
ва бо гирифтани 4 имтиёз паҳлавони суғдӣ Азаму Файзулло нисбат ба ҳарифаш пештар меистад. ва Олимов Мусо бошад, каме худро канор мегирад. ва як партофти дигарро хост ба анҷом расонад Олимов Мусо. ва дарҳол ин ҳолатро пайхас кард Азаму Файзулло, паҳлавони либосои сурх дошта. бо гирифтани як нафаси тоза ҳарду паҳлавон дубора барои гилем бармегарданд ва сабқатро идома медиҳанд. ва довари ҳарду паҳлавонон умед аз он доранд, ки анамон шогирдҳое ки тайёр мекунанд, заҳмат мекашанд ва устоду шогирде ки ба дилхоҳ мусобиқа сафарбар мегардад ё ин ки иштирок мекунад, ҳама бо як мақсад, бо мақсади анамон ғолибият меравад. ва имрӯз ҳам ин мураббиён бо мақсаде ки шогирдонашон ҷойҳои ифтихориро касб кунанд, ба ин мақсад ба ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Азаму Файзулло паҳлавони либоссурхи суғдӣ бо имтиёзи бо 8 имтиёз аз ҳарифаш пеш меистад ва ҳарифаш Олимов Мусо бошад, каме хаста ба назар мерасад. Азаму Файзулло ва ҳарифаш Олимов Мусо дубора ҳарду даст ба гиребон мегарданд ва сонияҳои охири вақти асосӣ ҳам пушти сар мешавад ва дар ин сабқат ба ғайр аз имтиёзҳои Азаму Файзулло дигар имтиёзеро дар табло намебинем. ва довари марказ сабқатро боз медорад ва дубора
ҳамин тавр сонияҳо пушти сар мешаванд. ва пирӯзӣ насиби Аъзаму Файзуллоҳ, паҳлавони либосҳои сурх дошта, ки намояндагӣ мекунад дастаи суғдро, пирӯзиро насиби хеш мекунад. ду ҷуфти дигаре ки айни ҳол сабқатро шурӯъ кардаанд, Ёрмуҳаммадиев Аҳрор ва ҳарифаш Усмонов Аъзам. Ёрмуҳаммадиев намояндагӣ мекунад дастаи суғдро, ки дар ҳол ду имтиёзро насиби хеш кардааст. ва ҳарифаш Усмонов Аъзам бошад, гаштаю баргашта ҳарифро дар замин ба ҳар тараф тоб медиҳад ва ба ин имкон намедиҳад. Ёрмуҳаммадиев Аҳрор ба ин имкон намедиҳад. худро хеле чолок нишон медиҳад ва аз зери ана ҳамон партофту усулҳое ки ҳарифаш кард, худро дар ҳол дифоъ кард ва бори дигар ҳарду аз ҷой бархестанд ва сабқатро шурӯъ карданд. ҳарду бори дигар даст ба даст мегарданд. хеле эҳтиёткорона гӯштин мегиранд ҳарду паҳлавонон. ва бори дигар Ёрмуҳаммадов Аҳрор дубора мехоҳад, аммо усуле ки каме пештар карда буд онро дубора истифода барад, вале дар ҳол Усмонов Аъзам аз ин ҳолат худро баровард. читори дар боло гуфтем ҳарду паҳлавонон якам
нафаси тоза мегиранд ва дубора барои гилем бармегарданд. ва ҳамин тавр ҳарду паҳлавон барои гилем бармегарданд. ва ёр муҳаммаду фаҳрор ин паҳлавони суғдӣ бо гирифтани 4 имтиёз нисбат ба ҳарифаш пештар меистад ва ҳарифаш Усмонов Азам бошад 2 имтиёзро доро мебошад ва сабқатро идома медиҳанд ҳарду. як бори дигар хеле ҳам ҳаракати саривақтӣ буд аз ҷониби аҳрор ва барои аз гилеми марказӣ берун шудан як имтиёзи дигар ба ёр муҳаммадов аҳрор нишон медиҳад овари марказ. бори дигар аҳрор хеле мустаҳкам гирифта буданд ҳамон ардастони рақибро ва бори дигар як ҳолати хеле ҳам хатарнок буд барои Азам Усмонов ва як партофти дигар ки ин ҳам 4 имтиёзро ба бор овард. ҳамин тавр сонияҳои ба шумори вақти асосӣ ҳам пушти сар мешаванд ва ёр муҳаммадов бошад имтиёзҳои заруриро аз ҳарифаш ситонидааст ва хеле хаста ба назар мерасад Усмонов Азам ва худ пайхас кардааст ки яна ҳамон сонияҳои охири вақти асосӣ мондааст ва каме фаъол мегардад, каме чусту чолок мегардад ва ба ин имкон намедиҳад, зеро ҳамин тавр 4 3 2 1 ҳамин тавр вақти қуввозмоӣ ба поён мерасад ва пирӯзӣ насиби ёр муҳаммадов аҳрор мегардад.
ва ҳамин тавр ду ҷуфти навбатие ки барои гилем мебароянд. яктаги сурх ё ин ки анамон либосҳои сурх бовар кардааст. Назаров Орзу ва ҳарифаш Ҷаборов Аваз. намояндагӣ мекунад дастаи хатлон дуро ки дарҳол сабқатро шурӯъ мекунанд. ҳар ду паҳлавонон даст ба даст мегарданд. ава Назаров Орзу бошад аз сонияҳои аввали ин сабқат худро каме фаъол нишон медиҳад. гаштаю баргашта дар ҳаракат аст Назаров Орзу, ин паҳлавоне ки либосҳои сурх бовар кардааст. ава довари марказ Қадрдин Ҷалилов ин сабқатро доварӣ мекунад. ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок буд барои Назаров Орзу. ҳамин тавр Ҷаборов Аваз, ин паҳлавони дастаи хатлон ду 4 имтиёзро аз ҳарифаш ситонид. Назаров Орзу бори дигар аз гилеми марказӣ берун мегардад ва як имтиёзи дигар барои Ҷаборов Аваз, паҳлавони дастаи хатлон ду нишон медиҳад. довари марказ ва ҳамин тавр як партофти дигаре ба анҷом расонид Ҷаборов Аваз ки ин имтиёзҳои заруриро пайҳам мегирад, меситонад аз ҳарифаш ва бо каме қаду басти баландтар нисбат ба ҳарифаш Ҷаборов Орзу гӯштин мегирад ва каме бо ҳамон мураббиёни хеш як нафаси тоза мегиранд ва бори дигар ба гилеми марказӣ бармегарданд. ва бо гирифтани 7 имтиёз Ҷаборов Аваз пешсаф мебошад. ва дубора ҳар ду паҳлавон ба гилеми марказӣ бармегарданд ва
Қадриддин Ҷалилов довари марказ иҷозат барои гӯштин гирифтан медиҳад. бори дигар Назаров орзу хост пойҳои рақибро дорад ва ба ин ҳолатро пайхаст мекунад. аваз Ҷаборов хеле оромона гӯштин мегирад ва як партофти дигар буд ки ин ҳам ду имтиёзи дигарро ба бор овард барои Ҷаборов. аваз ва ҳамин тавр ҳолатҳои дар замин кор карданро пеш мегирад аваз Ҷаборов. ва пирӯзӣ насиби ин паҳлавони либоскабути дастаи хатлон ду мегардад. ва ҳамин тавр маҳмуд ибодов барои гилем мебарояд. ва баъд аз ин қадар интизориҳо мақсудов Шаҳром бо ҳарифи яктак кабуд доштааш маҳмуд ибодов сабқатро шурӯъ карданд. вазни зери 74 кило аст. чӣ тавре дар боло гуфтем, имрӯз рӯзи аввали чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини тарзиёзот ва Юнон Рӯмӣ аст ки дар ин мусобиқот 10 вазн барои гилем мебароянд. вазнҳои 57, 61, 65, 70, 74, 79, 86, 92, 97 ва инчунин вазни ҷамъи 125 кило барои татам мебаранд ки як ҳолати хеле ҳам хатарнок аст барои маҳмуд ибодов ки хеле ҳам мустаҳкам гирифтааст ва ҳамин тавр ду имтиёзро дар ҳол довари марказ нишон медиҳад ба Шаҳром Мақсудов. ва ҳамин тавр ҳариф таслим мегардад ва пирӯзӣ насиби Шаҳром Мақсудов мегардад. дар хело ҳам лаҳзаҳои аввали вақти асосӣ хело ҳам худро хуб нишон дод, хело ҳам ҳунари хуб нишон дод Шаҳром Мақсудов ва пирӯзиро насиби хеш кард. аз ин марҳила ба марҳилаи дигар рохат гирифт. ана ҳамон лаҳзае ки тақдири ин қувваозмоиро ҳал намуд, хело ҳам мустаҳкам гирифта буд. ана ҳамон дасту пои ҳарифро хеле мустаҳкам гирифта буд ва пирӯзиро насиби хеш кард. Наимзода Наимҷон ки ҳарду паҳлавон дар ҳол барои татам мебароянд ва қувваозмоиро бо иҷозаи довари марказ шурӯъ мекунанд.
чолок ба назар мерасад. Наимҷон Наимзода ҳар ду паҳлавонон қариб ки ҳамсину сол ҳастанд. хеле дилпурона гӯштин мегиранд. ава инро танҳо вақт нишон медиҳад ҳунари яке аз ин паҳлавононро. шаш дақиқа ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок буд барои Сайфиддин Саидисломзода ва як партофти хеле ҳам зебо кард Наимҷон Наимзода ва 4 имтиёзро насиби хеш кард. ва гаштаю баргашта ҳарифро ба замин мепартояд. ва ҳамин тавр пирӯзӣ насиби паҳлавони Катлонду Наимзода Наимҷон мегардад. ана ҳамон лаҳзаҳое ки наворҳои такрорӣ нишон медиҳад ки Наимзода Наимҷон чӣ тавр ҳарифашро мағлуб намуд. ава ана ҳамон паҳлавоне ки мо интизораш будем, Хоҷаев Насим. ҳар ду паҳлавонон намояндагӣ мекунанд шаҳри Душанберо. ава барои гиле мебуранд дар ҳол. ава каме аст ҳисоби сину сол фарқ мекунанд. бисту шаш сол дорад Садруф Оятулло, паҳлавоне ки либосҳои сурх ба бар кардааст. ава ҳарифаш бошад. ҳаждаҳ сол дорад. ки ҳар ду дар ход сафтарро шурӯъ карданд. ва бори дигар як ҳолати хеле ҳам хуб буд барои Садуров ва як партоф кард ва ҳамин тавр 2 имтиёз, 4 имтиёз ва 6 имтиёзро партоф мекунад ва гаштаю баргашта ҳарифро ба замин мепартояд ва имтиёзҳои заруриро меситонад. ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок барои Садуров Оятулло ки хеле ҳам мустаҳкам гирифтааст. ана ҳамон дасту гардани ҳарифро ва мебинем ки кадом корро ба сомон мерасонад Хоҷаев Насим. ва ҳамин тавр бо вуҷуде ки гаштаю баргашта ҳарифро ба замин мепартофт Садуров Оятулло, Хоҷаев Насим бошад. ҳамон ҳарифро таслим мекунад ва голибият насиби хеш мекунад.
گرفتگی کبود باور کرده است. маликов ҳусейн намояндагӣ мекунад дастаи душанберо ва дастамбаев далер бошад намояндагӣ мекунад вилояти мухтори кӯҳистони бадахшонро ки дар ҳола ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд. дастамбаев далер бошад 26 сол дорад ва ҳарифаш 19 сол дорад. хеле ҳам ҷавон аст. ҳусейн маликов ва хеле ҳам як ҳолати хуб аст барои партоф кардан барои малик ҳусейнов, вале ба ин имкон намедиҳад. дастамбаев далер ин имкон намедиҳад. як ҳолати хеле ҳам хатарнок барои дастамбаев буд ки ду имтиёзро аз даст дод. як партофти дигар ҳамин тавр ва кор баръакс сурат мегирад. дастамбаев имтиёзе ки ҳарифаш аз ӯ ситонида буд, онро ду баробар аз ҳарифаш ситонид. бори дигар бо гирифтани 5 имтиёз дастамбаев далер намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон пешсаф аст. ва топилов бошад. мазарат маликов ҳусейн бошад. бори дигар ҳарифро дар замин медорад ва довари марказ нишон медиҳад гӯштинро идома бидиҳед. ва сабқатро боз медорад довари марказ ва ду имтиёзи дигар нишон медиҳад ба паҳлавони дастаи душанбе маликов ҳусейн. ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок барои дастамбаев ва аз ин ҳолат худро зуд мебарорад. хеле мустаҳкам пои ҳарифро гирифтааст дастамбаев далер. ҳамин тавр ду имтиёзи дигарро ҳусейн маликов аз ҳарифаш меситонад. мураббияш тавсияву маслиҳатҳо медиҳад ба шогирдаш то ин ки ягон натиҷаи хубро ба бор биёрад ё ин ки ягон ҳаракатҳои хубро иҷро кунад. ва дубора барои гилем бармегарданд. 6 дақиқа муқаррар гардидааст дар гӯштини тарзиёзод. баъд аз 3 дақиқа каме паҳлавонон як таваққуф мекунад ва дубора сабқатро шурӯъ мекунад. ва як ҳолати хеле ҳам хатарноки хеле ҳам ҳолати хуб буд барои ҳусейн маликов ва ҳамин тавр ғолибият насиби ҳусейн маликов намояндаи шаҳри душанбе мегардад.
ана ҳамон наморҳои сус карда шуда ё ин ки наморҳои такрорие ки коргардон пешкаши мо кардааст ва партофтҳое ки саревақтӣ аз ҷониби малик ҳусейнов буданд ва ин пирӯзиро ба бор овард барои ин варзишгар. ду ҷуфти дигаре ки айни ҳол барои татами баромаданд ва сабқатро шурӯъ мекунанд. Шарипов Ҷамшед, паҳлавоне ки яктаги кабуд ба бар кардааст, намояндагӣ мекунад шаҳри Душанберо ва ҳарифи ӯ Ғафурзода Лутфулло, паҳлавони Хатлония ки дарҳол ҳарду сабқатро шурӯъ карданд. Шарипов Ҷамшед, паҳлавоне ки либосҳои кабуд ба бар кардааст, намояндагӣ мекунад шаҳри Душанберо. донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷавонпаҳлавон Саидмуин Раҳимов аст ки аксар донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи ҷавонпаҳлавон Саидмуин Раҳимов, аксар варзишгарон дар ин донишкада таҳсил мекунанд ва имрӯз ҳам бисёри донишҷӯён дар ин мусобиқот иштирок мегиранд ва як ҳолати хело ҳам хуб буд барои Ҷамшед Шарипов ва ин ҳолат бартараф мегардад. Бо гирифтани 4 имтиёз пешсаф мебошад Ҷамшед Шарипов ва як ҳолати хело ҳам хуб буд аз ҷониби Ҷамшед Шарипов ва ҳарифаш Ғафурзода Лутфулло гаштаю баргашта худро канор мегирад аз ҳариф ва бо гирифтани 8 имтиёз Ҷамшед Шарипов нисбат ба ҳарифаш пешсаф мешавад ва гаштаю баргашта дар ҳаракат аст. Бисту шаш сол дорад Ҷамшед Шарипов ва ҳарифи ӯ 22 сол дорад ки ҳарду гаштаю баргашта дар ҳаракат ҳастанд, дар иҷрои усул ҳастанд ва як ҳолати хело ҳам хуб барои Ҷамшед Фозилов ва худро Ғафурзода Лутфулло ба замин мепартояд ва ҳамин тавр пирӯзӣ насиби Шарипов Ҷамшед, донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, яке 23 сол дорад, дигаре 21 сол. дарҳол сабқатро шурӯъ карданд ҳарду паҳлавонон. ва як ҳолати хело ҳам хуб барои Анвар Сафаров буд.
1 дақиқаи вақти асосиан пушти сар мешавад. аввале ҳамин тавр 2 имтиёз ва 1 партофти хеле ҳам зебо буд аз ҷониби Асоев Меҳроб ки ин ҳам имтиёзҳои заруриро гаштаю баргашта аз ҳарифаш меситонад. 8 имтиёзро аз ҳарифаш меситонад ва дубора сабқатро шурӯъ мекунанд. аз даст додани имтиёз варзишгарро маҷбур месозад то ин ки ана ҳамон суръати гӯштинашро дигар кунад. зеро дар ҳолати чунин гӯштин гирифтан дигар умед барои пирӯзӣ ба даст овардан намебардад. ва як ҳолати дигар аз ҷониби Меҳроб Асоев буд ва ҳамин тавр имтиёзи заруриро меситонад ва пирӯзиро насиби хеш мекунад. Асоев Меҳроб намояндаи дастаи Душанбе. довари маркази ишора барои наздик омадан ба ҳарду паҳлавон мекунад ва ҳамин тавр сабқат шурӯъ мегардад. паҳлавони зери вазни 65 кило бо якдигар сабқат мекунад. дарҳол як партофтро хост ва анҷом расонад Авазҷон Ҷаборов ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок аст барои Шоев Абубакр. хеле ҳам мустаҳкам гирифтааст. Авазҷон Ҷаборов ва ин ҳолат дарҳол бартараф мегардад ва дубора сабқатро шурӯъ мекунанд ҳарду паҳлавон. ва 2 имтиёзро аз ҳарифаш меситонад Авазҷон Ҷаборов. ва ҳамин тавр Авазҷон Ҷаборов ҳарифро мағлум набуд ва ба марҳилаи дигар рохат гирифт. ва бо адои эҳтиром сабқатро шурӯъ мекунанд ҳарду паҳлавон. Шаҳром Мақсудов паҳлавони 23-солаи намояндаи шаҳри Душанбе ва ҳарифу Мусо Эмомов паҳлавони 27-солаи дастаи Душанбе ва гаштаю баргашта Мусо Эмомов имтиёзҳои заруриро меситонад аз Шаҳром Мақсудов. бо гирифтани 8 имтиёз пешсаф мебошад Мусо Эмомов. ва хеле мустаҳкам мегирад пои рақибро ва Мусо Эмомов бори дигар ва як партофти дигар аз ҷониби Мусо Эмомов буд. ва ҳамин тавр ғолибият насиби паҳлавони либосҳои кабуд дошта Эмомов Мусо мегардад.
ана ҳамон лаҳзаҳое ки мусо эмомов ҳарифашро гаштаю баргашта ба замин тоб медод ва имтиёзҳои заруриро меситонед. Евлоев Магомед яктаги сурх ба бар кардааст. Магомеди Евлоев намояндаи шаҳри Душанбе ава бо либосҳои кабуд Наимзода Наимҷон ки ҳарду дарҳол сабқатро шурӯъ карданд. дарҳол Евлоев пойҳои рақибро хеле мустаҳкам мегирад. Магомед Евлоев ин паҳлавони 23 солаи шаҳри Душанбе дар муқобили ҳарифаш Наимзода Наимҷон паҳлавони дастаи хатлонду гӯштин мегирад ва бо гирифтани ду имтиёз Евлоев Магомед пештафт мебошад. ҳарду дар бори дигар даст ба даст мегарданд ва як бори дигар хостанд ҳамон пои ҳарифро дорад. Наимҷон Наимзода ва ба ин имкон намедиҳад. як ҳолати хело ҳам хатарнок аст барои Наимзода Наимҷон ки ин каме ҳолаташ нохуб мегардад ва ғолибият насиби паҳлавони дастаи Душанбе Евлоев Магомед мегардад. ва довари марказ дарҳол иҷозат барои гӯштин гирифтан ба ҳарду паҳлавон медиҳад. ҳаждаҳ сол дорад Насим Хоҷаев паҳлавони яктаги сурх дошта намояндаи шаҳри Душанбе ва ҳарифи Юнусҷон Юсупов паҳлавони 22 солаи шаҳри Душанбе ки дарҳол сабқатро ҳарду шурӯъ мекунанд. ва як ҳолати хело ҳам хатарнок барои Юнусҷон Юсупов ва дарҳол худро дифоъ мекунад аз ҳариф. ва каме лад мебардорад Насим Хоҷаев ва ба ин нигоҳ накарда сабқатро идома медиҳад. як имтиёзи дигар Хоҷаев Насим нишон медиҳад довари марказ барои аз гилеми марказӣ берун кардани ҳарифаш.
هر دو پهلوان گشته و برگشته در اجرای اصول هستند و یک امتیاز دیگر و پهلوانی یک تگی کبود داشته یونس جان یوسف دوباره مرکز و همینطور با یک پرتافت دیگر دوباره دو امتیاز دیگر نشان میده. دوباره مرکز برای یونس جان یوسف. یک حالت خطرناک برای نسیم خوجایف و دو امتیاز دیگر را در تبدیل نشان میدهند و همینطور 3 دقیقه وقت اساسی پشت سر شد و با گرفتن 5 امتیاز یونس جان پیش صف می باشد. و مربیان دوباره شاگردهای خود را با توصیه و مصلحت ها برای گلد مسابقات بار دیگر سبقت را شروع میکنند در دو پهلوانان و یونس جان یونسوف کمی فاولتر میگردد. و یک امتیاز دیگر و امتیازهایش زم میکند. نسیم خوجایف در اول خود را کمی فعال نشان داد و از حریفش یونس جان یونسوف در روبروی حریفش روبه باخت دارد. هر دو یک حالت دیگر برای نسیم خوجایف بود و این حالت را استفاده نبود. بار دیگر هر دو دست به دست میگردند. و یک پرتافت دیگر بود از جانب نسیم خوجایف. این هم امتیازها را گشته و برگشته و همون پیروزی نصیب میگردد. با گرفتن 8 امتیاز یونس جان یونسوف رو پیروزی دارد و ثانیه های با شمار وقت اساسی هم پشت سر می شوند و هر دو پهلوانان خسته به نظر می رسند. با وجود خسته به نظر رسیدن
Юнусҷон Юсупов гӯштин мегирад. ҳамин тар вақти асосӣ ба поён мерасад ва пирӯзӣ насиби Юнусов Юнусҷон мегардад. ва бори дигар як ҳолати хеле ҳам муфид барои Нисориддин буд. аввале як имтиёз нишон медиҳад довари марказ барои Олимов Фотеҳҷон. ва дӯстони азиз, дар паҳлӯи ман сармураббии Гӯштини Тарзи Озод, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, мураббии шоиста устод Абдурозиқ Олимов ҳузур доранд ва устод фикру андешаи шумо дар ин сабқат. сабқате ки ҳоле мо тамошо кардем дар вазни 65 килограмм Раҳимов Нисориддин ва Олимов Фотеҳҷон, ино ҳарду варзишгари ҷавоне ҳастанд ки соли гузашта бо ин ҷавонӣ Олимов Фотеҳҷон дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори ҷои аввал шуда буд. ин як варзишгари ҷавони хуб аст. тамоми усулҳои Гӯштини Тарзи Озодро аз худ кардааст. барои ин ҷавонияш соли 2022 чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Раҳимов Нисориддин низ варзишгари ҷавон аст ва дар оянда аз ин боварии калон дорем ки бори аввал аст дар байни калонсоло гӯштин мегирад. ва ҳамин тавр пирӯзӣ насиби паҳлавони намояндаи суғд Олимҷон Фотеҳҷон Олимов Фотеҳҷон мегардад. Шарипов Ҷамшед бошад, донишҷӯи донишкадаи тарбияти ҷисмонии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи ҷавонпаҳлавон Саймумин Раимов аст ки дар ҳамон рақобатҳои гузашта хело ҳам сабқатҳои ҷаззобу диданӣ нишон дод ва ҳоло ҳарду бо ҳарифаш Абдуллоев Зикрулло сабқатро шурӯъ карданд. ва чӣ тавре гуфтем дар паҳлӯи ман сармураббии Гӯштини Тарзи Озод, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, мураббии шоиста Абдурозиқ Олимов ҳузур доранд. устод ана ҳамон
шогирдони шумо бо кадом тайёриҳо ба ин мусобиқа рохат гирифтанд? хушбахтона меро гуфтаниям ки имсол пес аз чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон 10 рӯз дар вилояти Суғд ҷамъомади таълимии варзишӣ гузаштанд ва қисми дигарашон бошад дар ҷумҳурии Ӯзбекистон аз 15 то 25 дар шаҳри Бухоро ҷамъомадҳои таълими варзишӣ гузаштанд барои он ки имсол чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон нафарони даъват шуданд ки ба монанди Кудиев Абдумаҷид, Евлоев, Магомед ва Бозоров Шӯраб. барои ҳамин тайёрии варзишгарони мо хеле хуб аст. имсол Шарипов Ҷамшед чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад чанд кадам ва бинед ки аллакай бо варзишгари ҷавон Абдуллаи Ҷикро дастболо шуд. мо аз ин варзишгар оянда бовари комил дорем. умеди калон доред ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардад. хело ҳам як сабқати сарибахтӣ буд ки штаве дар боло гуфтем аз ҳамон лаҳзаҳо рақобатҳои аввали Шарипов Ҷамшед маълум буд ки хело ҳам як ҳунари хубу дидани дорад ва ҳаминтор пирӯзӣ насиби ин паҳлавони намояндаи шаҳри Душанбе Шарипов Ҷамшед мегардад. ва довари марказ дарҳол сабқати ҳарду ин варзишгарро иҷоза медиҳад. ва хело ҳам ҳолати хатарнок барои Асоев Меҳроб. ва устод мегуфтед ки кадом ана ҳамон усулҳову кадом ана ҳамон қонун қоидаҳое ки пеш дар гӯштини тарзи озод ане ки истифода мебурданд ана ҳоло иҷозат нест барои ана ҳамон усулҳоро иҷро кардан. балазки дар моҳи ноябр дар ҷумҳурии Ӯзбекистон шаҳри Тошканд як семинаре баргузор шуд ки дар он ҷо мо оиди қоидаҳои нави байналмилалӣ барои усулҳое ки дар гӯштини тарз иҷозат дода намешавад дар он ҷо будем. аллакай дар ин ҷо бинед ки он варзишгаре ки мо гуфтем Кудиев Абдумаҷид ин бори аввал аст ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат меварзад. ҳамчун зархарид яъне ки мисол федератсияи гӯштини Тоҷикистон ин нафаронро ба ин ҷо даъват кард. хуб аст ки инҳо дар ин ҷо баромад мекунанд ва барои варзишгарони мо ҳам як пешравӣ мешавад ва он усулҳое ки барои гӯштини тарзи озод иҷозат шуда нашуданд иҷозат дода нашуданд инҳо яъне ки ба тарафи муқобил тоб додани даст ё пӯча ва аз гулӯ ба ду даст доштан ин бисёр усулҳое аст ки иҷозат дода намешавад дар гӯштини тарзи озод. дар ҳолати иҷро кардани ин усулҳое ки дар қонуни нави гӯштини тарзи озод ҳастанд дар ҳолати нодуруст иҷро кардан яъне ки варзишгар аз рӯи гилем хориҷ карда мешавад. бори аввал ба ҳарифи ӯ огоҳӣ дода мешавад ва ин усулро боз бараққасдона иҷро кунад. даври дуюм танбеҳ ба хол ба ҳарифӣ дода мешавад ва бори сеюм ки шуд аллакай аз майдон хориҷ карда мешавад. ташаккури зиёд. ва дар ин ҷо ҳамон наворҳои сӯз карда шуда ки навоҳии такрорие ки Кудиев Абдулмаҷид ҳарифаш Асоев Меҳробро чӣ тавр шикаст дод зери экранҳои мо шумо. ва дарҳол ҳарду сабқатро шурӯъ мекунанд. Давронов Масъуд паҳлавоне ки либосҳои кабуд ба бар кардааст ва ҳарифи ӯ Ашрафхонов Мадасан.
ки ҳарду даст ба гиребон мегарданд ва Ашрафхонов Мадасан 25 сол дорад. ин паҳлавони яктаги сурх дошта ва ҳарифи ӯ паҳлавони 21 солаи шаҳри Душанбе Масуд Давронов. ва устод Олимов Абдурозиқ ана ҳамон дар риштаи гӯштини тарзи озод ана ҳамон шогирдони шумо то кадом андоза дар кадом ана ҳамон мусобиқаҳои дохиливу хориҷии кишвар кадом ҷоизаҳо кадом ҷойҳоро ифтихор гардиданд? дар тӯли чанд соле ки мо ҳамчун сармураббӣ дастаи минтақаамро ба мусобиқаҳои байналмилалӣ мебарем. беҳтарин варзишгаро бисёр буданд ки бинед ки Ашрафхон Мадасан ин яке аз варзишгарони беҳтарини мо аст. чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон аст. устоди варзиш бо усулҳои толибони худ бинед ки ҳарфи худро бо ҳисоби 10-0 мағлуб кард. бале ҳаминтавр ғолибият насиби паҳлавони яктаги сурх дошта Ашрафхон Мадасан мегардад. Мурад Раҷабов ва гилаи марказӣ ҳозир мешавад ва ҳарду паҳлавонон сабқадро шурӯъ мекунанд. каме бо қаду қомати баландтар Раҷабов Шӯҳрат бо ҳарифаш Қаландаров Абубакр сабқадро шурӯъ кард ва хеле ҳам худро чусту чолок нишон медиҳад Шӯҳрат Раҷабов ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок барои Қаландаров Абубакр. ва ҳамин тавр Қаландаров Абубакр гаштаю баргашта иҷрои усул мекунад ва Шӯҳрат Раҷабов бошад бо гирифтани 4 имтиёз нисбат ба ҳарифаш пештар меистад. дубора даст ба даст мегарданд. устод Толимов ана ҳамон иштаи дар боло қайд кардем ана ҳамон шогирдоне ки то ба ҳол шумо тайёр кардед дар кадом ана ҳамон мусобиқаҳои дохиливу хориҷӣ иштирок намуданд ва ҷойҳои намоёнро сазовор гардиданд? варзишгарони мо ба монанди Искандари Рустам, Анақулов Фаррод, Суфиев Азамат, Иброҳимов Ҳаёт, Икром Муҳаммад, Воидов Ҳикматулло, Фахриддини Салимзода, Хоҷаев Салим, бисёр мо варзишгарони бисёре дорем ки ино ҳама чемпионои Осиё дар байни синни соли навраси ҷавонии худ. Искандари Рустам иштирокчии бозии Олимпии 2012, Қодиру Баҳодур ду карат чемпиони Осиё байни ҷавонону наврасон ва иштирокчии якумин бозии Олимпии Сингапур 2010 ки дар шаҳри Сингапур сазовори ҷои дуюм шуд. Суфиев Азамат ду маротиба ҷоизадори чемпионати Осиё. Комилҷони Сафаралӣ, Файзиев Абдуқосим ҳамчун сармураббӣ будани мо беҳад дастовардҳои беҳтарин дорем мо. Шарипов Фаррух 2020 дар чемпионати Осиё дар Ҳиндустон, Воидов Ҳикматулло ва Икром Муҳаммад сазовори ҷои дуюм шуданд. Искандари Рустам сазовори ҷои сеюм.
داریم ما ورزشکار بهترین واحد سامیر شاه جایزه‌دار چمپیونات جهان بین دانشجویان و جای دیوم چمپیونات آسیا عثمان فرهادزاده عثمان زاده فرهاد بعد شاگردان بسیار است که در طول سرمربیگی من یوسف عبدالسلاموف جایزه‌دار چمپیونات جهان و جای دیوم در بازی المپیک پکین این در دوره‌ای که ما سرمربی فعالیت کرده استادیم این ورزشکاران باز بسیار در اینجا که ادریس ظفر اینا همه جایزه‌داران چمپیونات آسیا و جهان میباشند که حال این دو ورزشکار نورسی که گفته هر دو نورسن بار اول از در چمپیونات جمهوری بین کلانسالان شرکت می‌ورزند برای که ما باید تاکید بر همین گوشنگران جوان کنیم که در آینده یا رو باید هم خیلی دستگیری شود تربیت کنیم که در عرصه بین‌المللی پرچم دوستانه بله تشکر زیاد امید بر آن است که همین نسل نورس همین شاگردان نو شما که نو قدم نخست خود را در این رشته گوشتنی طرز آزاد ماندن امید کلان داریم امید بر آن است که مثل همون شاگردان دیگر شما اسکندر رستم و مثل دیگر و دیگری که پرچم جمهوری تاجیکستان را در عرصه بین‌المللی برهم برداشتند امید کلان است که همین شاگردان شما نیز همان جایها رو سزاوار می‌گردند. نگفتن امانت که امسال نورستان ما به مانند بهرام فعلی رضا نو در جمهوری ازبکستان شهر تاشکند دیر جای اول شد در وزن 75 کیلو که در یک مسابقه بهترین عبدالله محمد امین جایزه‌دار چمپیونات آسیا شد در سال 2022 بهرام فعلی رضا نورستان در جای دوم شدند بهرام ویدریس داریم نو سزاوار جای سوم شدند ابراهیم و یعقوب بیاد نورستان زیاد داریم احمد و مصطفی بهترین ورزشکار که امسال تا 23 ساله سزاوار جای سوم شد در چمپیونات آسیا بسیار ورزشکاران خوب داریم فقط تمرین و مشق‌های پیوسته جمع آمده تعلیم ورزشی بیرون از خارج کشور هم خیلی بسیارتر شود ما باوری داریم که این ورزشکاران بیاد خوبند ما رو ببینید که در دیگر دولت‌ها با ورزشکاران ما رو عزیزها و جسمانی بیاد باهای بلند میتونن جسمانی که است فقط برای سعی قلب دادن و بو که خوبتر برآمد کردن برای اینا یعنی که فقط مسابقه‌های بین‌المللی بسیار در کار و جمع آماده تعلیم ورزشی بسیار در کار اینا هم میخواد با سعی قلب میشن با یعنی که در مسابقه که بسیارتر واخری باشد بهترین میشه. تشکر زیاد انا همون مربی و انا همون مربیان انا همون شاگردان را میباید پیوسته تلاش ورزند انا همون نازکی های همین گوشتنی طرز آزاد رو با شاگردان بیاموزند چطوری که گفتید انا همون قوه ورزشکاران ما رو خیلی هم باهای بلند میدیند انا همون در مسابقه های بیرون از کشور فقط با ما انا با ورزشکاران ما با فکر و عقیده شما همچون سرمربی با ورزشکاران ما چی نمیرسد که با همون جایهای نمونه رو سزاوار بگردند. با نزدیکی من 2 روز پیش از جمهوری ازبکستان شهر بخارا از جامعه ورزشی تعلیم برگشتم وقتی که در آنجا یک ورزشکاری ما با 5 ورزشکار ازبکستان در واخریایی که در بین شهر بخارا و جمهوری تاجیکستان برگشت یک ورزشکاری ما با 5 ورزشکار ازبکستان میگیرد باور کنید از حساب جسمانی چی مانده نمیشود بعدا هم مربیانی که تخصصی عالی دارند در اونجا با من گفتن که ورزشکاران شما ببینید که جسمان قوتن بیاد خوبن ولی در مسابقه بین‌المللی بسیار شرکت نمی‌ورزند از همین دیده میشود که با 2-3 حریف غالب می‌بیان و در حریف چهارم یعنی که از حساب نرسیدن همون تجربه زیادی آنها ماشینا رو بای میتونن و بسیار وقت در ثانیه‌های آخر ورزشکاران ما واخری را بریده شدند و در ثانیه آخر از حساب کم تجربگی بای میتونن برای همین کوشش کردیم که نبینید که الان ما در سرشوی سال ما با جمهوری ازبکستان شهر بخارا جمعیت گذراندیم و در شهر تاشکند یک 2-3 ورزشکار ما شرکت ورزیدند از 3 نفر یک غالب چمپیون بهرام فعلی رضا بهرام ادریس جای سوم و ابراهیم یعقوب جای سوم یک چمپیون و 2 تا جای برنجی شد بعد این جامعه تعلیم ورزشی حالا یک پیشروی دیده شد بهترین این همون در سرشوی
соли нави соли 2023 ана нақшаву ниятҳои зиёд оло дар пеш аст. чӣ тавре шумо дар боло қайд кардед ана ҳамон ҳама сола мо барнома нақшҳое ки чорабиное ки дар соли 2023 аз тарафи гӯштини ҷаҳонӣ пешбинӣ мешавад дар 27 сол дорад Мусо Эмомов, ана ҳамин паҳлавоне ки яктаги кабуд ба бар кардааст ва ҳарифи ӯ Ахмедов Умар, намояндаи вилояти Суғд ки дар ҳол сабқатро шурӯъ карданд ва як ҳолате ки тоб додани ҳариф ҳалакати имтиёз дода мешавад. Эмом Мусо соли гузашта ғолиби мусобиқаи ҷумҳурияи байни калонсолон дар вилояти Суғд дар нояб Бобоҷон Ғафуров сазовори ҷойи аввал шуд. ям як варзишгари беҳтарин аст ва ногуфта намонад ки дар вазни 97 килограмм имрӯз Маҳмадбеков Рамонҷон қувозмоӣ мекунад ки ваям ду карат ҷоизадори чемпионати Осиё тӯли 4 моҳ дар шаҳри Хасавюрти Догистон машқварзӣ кард ва имрӯз дар ин ҷо баромад мекунад ва боварӣ дорем ки дар вазни 97 килограмм сазовори ҷойи аввал мешавад ва чемпионати сафар Эмомов Мусо мегардад. дар ҳол сабқатро шурӯъ карданд. Евлоев Магомед низ дар марҳилаҳои аввал хело ҳам хуб дурахшид, хело ҳам партофтҳои зебо бо он ҳамон усулҳои саривақтӣ тавонист ҳарифонашро аз сари роҳ бардорад ва ҳоло бо ҳарифаш намояндаи шаҳри Душанбе Юнусов Юнусҷон сабқат мекунад. имсол бинед ки ҳамасола федератсияи гӯштини Тоҷикистон имконият дорад ки як ду варзишгари зархадиро метавонад ки ба тими ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки интихоб намояд. ба мисол 2 нафар варзишгари Федератсияи Россия аз шаҳри Догистон ва табаллуд мо тавонистем ки Евлоев Магомед ва Кудиев Абдумаҷидро ба федератсия пешниҳод федератсия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва ино бори аввал аст ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон баромад мекунанд. Евлоевро мо аз рӯи он дархостое ки дидем ки дар тамоми мусобиқаҳое ки дар Федератсияи Россия баргузор мегардад ҳамавақт ҷойи номаёнро ишғол мекунад ва ба ин хотир мо пешниҳод кардем ки варзишгари ҷавон аст ва то ҳол дар ягон сатҳи байналмилалие ки умумиҷаҳонӣ гӯштино баромад накардааст. ин варзишгар осонтар аст ки аз тими мо баромад кунад. аллакай бинед ки таҷрибаи бое ки дорад ҳарифи худро шикаст дод. Юнус ҳам ин варзишгари чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни ҷавонон аст. бинед ки бояд онам як рақобати хуб мешуд. яке таҷрибаи бои Евлоев бинед ки намуд ки варзишгар гӯштини хуб буд. ҳар ду паҳлавонон дар ҳол сабқатро шурӯъ карданд. Сангов Алиҷон паҳлавони 27-солаи намояндаи шаҳри Душанбе ва Раҷабеков Рамзӣ паҳлавони 29-солаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки ҳар ду дар ҳол сабқатро шурӯъ карданд. ва як ҳолати хело ҳам хатарнок аст барои Алиҷон Сангов
این حالت در حال برطرف می‌گردد و دو امتیازی نخست و پهلوان ولایت مختار کوهستان بدخشان رمزی رجب بیکوف نشان می‌دهد. دو امتیاز داور مرکز و این طور و دوباره هر دو پهلوانان دست به دست می‌گردند. پرتوفت دیگر بود که این را داوری مرکز دو امتیاز دیگر برگزاری کرد و نتیجه ها 5-0 است. پاچه را نگاه کن. و بار دیگر هر بازجوی برمیخیزند و سبخط را ادامه میدهند. چطوره که استاد عالموف عبدالرازق درباره انا همان نتیجه هایی که سال 2022 شاگردان شما به بار آوردند انا همان کدام مسابقات ها در پیش است، مسابقات های داخلی و بین المللی پیش ماش انا همان شاگردان خود را به این مسابقات ها تیار بکنید و سفربر بکنید. سال 2022 ورزشگران نورس جهان و کلانسالان ما در 14 مسابقه بین‌المللی شرکت ورزیدند که 26 مدال طلا، 9 مدال نقره و 15 تا برنجی و دست آوردن در سال 2022 که این یک پیشروی است و در پیش مسابقه مهم برای ما چمپیونات آسیا که در ماه مارت در جمهوری هندوستان شهر دلی برگزار می‌گردد. آمادگی ورزشگران ما اصلا به این چمپیونات آسیا میباشد و در برنامه ما علاقه که چطور گفتیم باید جوامع تعلیم ورزشی برگزار گردد. یک جوامع در شهر دوشنبه و دیگه بیرون از خارج کشور و شرکت ورزشان در ترکیه در مسابقه بین‌المللی است، در خروات مسابقه است. باید که به اینجا این ورزشگرانی که ما امید داریم اقلا در این دو جام آمد و دو مسابقه بین‌المللی پیش از چمپیونات آسیا شرکت ورزیدند که در این چمپیونات آسیا خوب برآمد کنند، با دستاوردهای خوب ورزشی به وطن برگردند. و در ماه سپتامبر مهمترین مسابقاتی که از چمپیونات جهان در سربیا برگزار می‌گردد. در آنجا دریافت راحت بازی المپیک 2024 برگزار می‌گردد. تیم ما اشتراک می‌کند. در آنجا باید که 6 ورزشگری که وزن‌های المپیک است حتما باید شرکت ورزند. برای حتما یا این 6 نفر باید در چمپیونات آسیا برآمد کنند. اون نفرانی که در چمپیونات آسیا برآمد میکنند آنها حقوق برآمد در چمپیونات جهان دارند. برای همین کوشش کردن نکن این 6 ورزشگر چمپیونات آسیا برآمد کنند و اون نفرانی که در چمپیونات جهان تا جای ششم میشوند علاقه راحت بازی المپیک رو به دست میارن. مهمترین مسابقه ما در این سال 2023 همین چمپیونات جهان است که باید در اونجا شرکت ورزیم و چطوری که گفتیم از یکم تا ششم جا شده و راحت بازی المپیک 24 رو به دست آوردن است. تشکر زیاد برای همه این نتیجه ها رو به دست آوردن، برای چمپیونات آسیا و چمپیونات جهان و برای المپیاد رو خط گرفتن. ورزشگر رو میباید پیوسته تلاش ورزد، پیوسته کوشش کند، پیوسته این تمرین های خود رو زیاد کند که تا اینکه به این زینه های بلند برسد. دوستان عزیز، در اینجا پهلوان نماینده ولایت مختار کوهستان بدخشان رمزی رجب بیکوف و در اینجا داوری مرکز اجازت برای دوباره گشتی گرفتن و هر دو پهلوان سنگ و فامیلیجان که لباس های سرخ بر کرده است و حریفی رمزی رجب بیکوف
اجازه میدهد و کمی چست و چالاکی خود را نشان میدهد سنگوف امیرجان، پهلوانی که لباسهای سرخ باور کرده است و یک پرتافتی خیلی هم جذاب کرد که این هم مبدل گردید با 4 امتیاز و همین طور پیروزی را نصیب خویش کرد. با وجودی که حریفش رمزی رجببکوف امتیازهایش از سنگوف امیرجان زیاد بود و در حال بعد از این قدر انتظاری و بعد از حلنامه داوران دوباره گوشتین گرفتند و پیروزی را نصیب خویش کرد امیرجان سنگوف. در حال با اجازه داور مرکز هر دو پهلوانان بوتاев و گیوев در حال سبقت را شروع کردند که در حال با هجوم میگذرد. یک پرتافتی خیلی هم با مورد از جانب بوتاев قدردین بود که این هم امتیاز 4 امتیاز را از حریفش ستانید. خیلی هم یک پرتافتی سر وقتی بود. و دوباره بوتاев حریف را در زمین نگاه می‌دارد و یک امتیاز دیگر و بوتاев قدردین نشان می‌دهد داور مرکز. سبقت رو باز می‌دارند و دوباره از جای بر می‌خیزند و سبقت رو شروع می‌کنند. پهلوانان زیر وزن 97 کیلو هر دو خیلی احتیاطکارانه گوشتین میگیرند و بار دیگر گیوев در هجوم است و خود را از حریف دور میگیرد. بوتاев قدردین پهلوان نماینده ولایت سرخ. دوباره هر دو دست با گریبان گردیدند. با امتیازی 4-1 گیوев محمد پیش صف می باشد. یک حالت خیلی هم خطرناک برای بوتاев و همینطور
дар гӯштини тарзиёзот тиштавре дар боло қайд кардем ҳамагӣ 6 дақиқа муқаррар гардидааст. баъд аз ана ҳамон 3 дақиқаи вақти асосӣ ҳар ду паҳлавонон метавонанд бо муддати 30 сония каме нафас рост кунанд ва баъд аз он дубора гӯштин бигиранд. ва як бори дигар хело мустаҳкам мегирад пою дасти рақибро Гиёев Муҳаммад, паҳлавони намояндаи Хатлон 2, ва аз ин ҳолат дарҳол худро канор мегирад. Бутаев Қадрдин. ва дубора ҳар ду ба ҳам меоянд. ва Гиёев Муҳаммад, паҳлавони либосҳои кабуд дошта, бо имтиёзи 10/3 сабқатро идома медиҳад ва сонияҳои ба шумори вақти асосӣ ҳам боқӣ мондаанд. ва Бутаев Қадрдинро мебояд каме суръати гӯштинашро дига созад, чунки ҳарифаш бо имтиёзи 3 баробар аз Бутаев доштаро 30 тонидааст. бори дигар Гиёев аз ана ҳамон сонияҳои аввал худро хеле фаъол нишон дод ва то ба охир то ана ҳамон сонияҳои 4 сонияи дигар боқӣ мондааст то ба анҷом расидани ин сабқат. 3, 2, 1. ҳаминтар вақти асосӣ ба анҷом мерасад ва пирозӣ насиби Гиёев Муҳаммад мегардад. кабуд ба бар кардааст ва намояндагӣ мекунад дастаи Хатлон 1-ро. ҳар ду паҳлавонон зери вазни 97 кило қувваозмоиро шурӯъ карданд.
дарҳол ки ҳарду дарҳол даст ба гиребон мегарданд. ва довари марказ дарҳол ду имтиёзро ба маҳмадалиев Сафар нишон медиҳад. ва дубора ҳарду паҳлавонон бисту ҳашт сол дорад Маҳмадалиев Сафар ва ҳарифи ӯ Маҳмадбеков Раҳмон, паҳлавони 22-солаи шаҳри Душанбе. варзишгаре ки бо пирани сурх қуввоизумоӣ карда шуда Маҳмадбек Раҳмонҷон ано гуфтанамон аст ки ду карат ҷоизадори чемпионати Осиё байни наврӯзҳо ҷавонон мебошад ва дар мусобиқаи осиёӣ барои дарёфти рохат ба бозиҳои олимпии наврасон ки дар Аргентина баргузор мегардид, дар он мусобиқаи осиёгӣ сазовори ҷои сеюм шуд ва тӯли 4 моҳ буд ки дар Федератсияи Россия дар шаҳри Хасавюрти Догистон дар ҷомъомади таълими варзишӣ ширкат варзид ва мо аз ин варзишгар умед дорем ки дар вазни 97 килограмм ба мо дастовардҳои хуби варзишӣ медиҳад. ва ҳарифаш низ Сафар Маҳмадалиев ки як ҳолати хело ҳам хатарнок ҳам аст барои Сафар Маҳмадалиев ва Маҳмадбеков Раҳмон бошад. яку якбора гаштаю баргашта ҳарифро бар замин тоб медод ва бо гирифтани 10 имтиёз бо имтиёзи 10-2 пешсаф мебошад ва каме хаста ба назар мерасад Маҳмадалиев Сафар. бори дигар Раҳмон Маҳмадбеков чӣ тавре ки устод Абдурозиқ Олимов қайд карданд ва борҳо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштааст ва мо ҳам умедворем ки баъд аз ин ҳам дар мусобиқотҳои дохиливу хориҷӣ парчами кишварро баланд бардорад. ду варзишгари дигаре ки айни ҳол барои гилем мебароянд, яке намояндагӣ мекунанд шаҳри Душанберо Маҳмадалиев Комрон ва ҳарифи ӯ Мавлонзода Шоҳрух. либосҳои сурх ба бар кардааст. Маҳмадалиев ва ҳарифи ӯ Мавлонзода Шорух ҳарду сабқадро дар ҳол
шурӯъ карданд. гаштаи баргашта ҳарду даст ба даст, даст ба камари ҳамдигар мегарданд. ва натиҷаеро мо мушоҳида намекунем дар ин сабқат. маҳмадалиев Комрон ва бо як партофти хело ҳам зебо ва як партофти хело ҳам саривақтӣ буд ки 4 имтиёзи дигарро ба бор овард ва Комрон Маҳмадалиев ва гирифтани 10 имтиёз пирӯзиро насиби хеш кард. ана ҳамон лаҳзаҳое ки Маҳмадалиев Комрон ҳарифаш Шорух Мавлонзодаро чӣ гуна тоб медод ва пирӯзиро насиби хеш кард. ана паҳлавоне ки Асоев Паҳлавӣ яктаги кабуд ба бар кардааст ки ҳарду паҳлавонон дарҳол сабқатро шурӯъ карданд. зери вазни 125 кило бо иҷозаи довар ҳарду сабқатро шурӯъ карданд. хеле худро қавӣ нишон медиҳад Файзуллоев Ҷамолиддин бо андак қаду қомати нисбат ба ҳарифаш баланд ва як партофти хело ҳам хубро хост ба анҷом расонад Асоев Паҳлавӣ, вале ба ин имкон надод. Файзуллоев Ҷамолиддин вазне ки иштирокчии бозиҳои олимпии Лондон 2012 Искандари Рустам ки зери вазни 97 кило иштирок карда буд дар Олимпиадаи Лондон соли 2012 ва баъдан тағйири вазн кард ва зери анамин вазни 125 кило хозмӯй мекард. ва мо ҳам аз ин паҳлавононе ки ҳарду дастбагиребонанд Файзуллоев Ҷамолиддин ва Асоев Паҳлавӣ умед дорем ки ба мисли Искандари Рустам парчами кишварро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд. қувваҳо баробар ҳастанд ва ҳарду хеле эҳтиёткорона гӯштин мегиранд ва як имтиёз нишон медиҳад довари марказ ба паҳлавонии дастаи хатлон 1 Файзуллоев Ҷамолиддин.
як партофти дигар буд аз ҷониби Файзуллоев Ҷамолиддин ки каме дасташ лат бардоштааст аз Соев Паҳлавиро. каме вазнаш нисбат ба Асоев Паҳлавӣ Файзуллоев Ҷамолиддинро паҳлавоне ки либосҳои сурх ба бар кардааст вазнаш каме зиёдтар аст. ва каме интизор мешавем. ва ҳамин тавр пирӯзӣ насиби Файзуллоев Ҷамолиддин мегардад.